омадетон худо, хуш омадетон, нури дида тоҷи сар. Хуш омадед худо калон, хуш омадед. Хуш омадед келин биби, хуш омадед. Мана ҳами дастаком отишко, мана ҳами муҳакком ҷоруб. Мо пиру кампир дар хизмати шумо. Хуш омадед. Хуш омадед, нури дида тоҷи сар. Хуш омадед. Ай холаҷон, аввалаш келин муборак шавад. Қуллуқ ба шумо муборак шавад. Дигар пешаванду. Илоҳӣ. Биёед барои келинатон як саломнома хонед. Майлаш. Аввал ба номи қодири қудрат салом мегӯем. Ба номи ҳокими ҳикмат салом мегӯем. Ба подшоҳи ҳақиқат салом мегӯем. Ба ҳаққи қудуми раҳмат салом мегӯем. Ба келину ба домод салом мегӯем. Илоҳо то ба пиритон умр бинед, зи фарзандотон тӯю сур бинед. Ба ин ду гули хонадон салом мегӯем. Ба ҷамъ омади худоён салом мегӯем. Хуш омадед, хуш омадед. Муборак шавад. Қуллуқ, раҳмат, раҳмат. Каника, худо холаҳо, келина як шинорето. Кани ҳа. Таги чимилиқ нон омавид. Келин мулло эрка азиз. Хуш омадед. Шинед келин. Қуллуқ. Рӯи сандуқ пури кӯрпа. Келинамон ба мо эрка. Хуш омадед, шинед келин. Рӯи ҳавлӣ як бехсеб. Келинамон ба ҳавлӣ зеб. Хуш омадед, шинед келин. Моҳи таги айвонаме. Келин мулло меҳмонаме. Хуш омадед, шинед келин. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат. Худоҷон. Лабай. Кани бовекаша гӯед як омада келина шинонанд, кани када келин чиз метиҳанд ино. Майлаш. Боваҷонаш? Э боваҷонаш. Кани биед бова калонаш келинатона шинонед кани. Салому алейкум. Муборак шавад, муборак шавад. Қуллуқ ба бовакаш муборак шавад. Мурғи ба чӯҷа додем, шинед келин. Гову гӯсола додам ба шумо, шинед келин. Чорбоғи поён, чорбоғи боло додам, шинед келин. Як доди ҳам бигӯяд. Хоҳиша пиршан савлин маош. Аллоҳ акбар. Гуфтим муносиб шаветон.